روز بخیر، обед بخیر бародаро. Видеои навбатӣ. Дар хона омадам, камтар чиям, ана чӣ мегӯянд, камтар бекор. Гуфтам як давраҳои чира тоҷикистонбудагиҳои пештараман дар ёд биёраму бозӣ кунам. Ина даъват шудем дар бозӣ. Ина хеле ният мекунам. 10 одам уҷо ҳаст. Касе варкрафти пештараи номаш дод тай бузӣ ба компютер. Ана Осталось 5 секунд. бозӣ хулосаи гап ки маъқулай. Неми персонаж Дров Рейнджер неми чӣ май бигем ки не игро ки ман барои бозӣ